ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз дар бозори Коргонем барои шумо спортстилоро намоиш метавонем. Двойка спортстило омадагиянд. Материалш пад намезана, хеле ки фушанда гап задан. Бараш разрез дора. Ина марҳамат устуноша бибинед. Брукш қатияй. Пушташ ягон чи надора. Иҷа чандта модел омадагиянд. Модело расветкош як чанд намуд расветка дорем. Расветкош ҳам бисёранд. Ина гулобиш ҳам ҳастай. Ина хеле светш ҳастай. Баъд ҳамаи ҳамё марҳамат бинем. Иҷода ҳозир мо дарозаша нишон додесем. Бо иҷода ҳастай, поён да ҳастай. Ёш нархш 200 сомон. Марҳамат бинем. Ё ҷебак доранд. Сафедш ҳам ҳастай. Ина Нью Йорк навистагӣ. Хубиш ҳамяе ки пад наметан. Ина иҷа айтай чи мондагиянд. Май дуртар мегирам шумо бинед. Нархшон 200 сомон. На марҳамат тордам ҳастай 200 сомон дарозаш 190 сомон дорад, 200 сомон ҳам дорад. Кадомеша ки шумо вибр мекунед марҳамат. Спортстилҳои новинкае ки бузург дад омадагиянд. Ана меоянд. Ина скоро паласатиёш медурӯянд. Ина марҳамат поёнша бибинед. Кучошуна ой найбар дорад. Касе да мисол дар кор мешавад, WhatsApp-ора шумода мепартем. Айҷа рафтагӣ мана ина новинкаи дигаш. Айзону болон ё айзону поён? Айзону боло будастан ё бошанд двойка, на? Двойка нархш 200 сомон. Мо номеро ки нави WhatsApp да кадом да маъқул мешавад, дар WhatsApp фақат бинависед, мо шумода доставка мекунем. Ин хеле ки шумо дидесед, ина май пеш нишон битам. Ина марҳама. Барои қапиданаш анаиш бо ё капшонам доранд. Ина капшондор будастан. Аксарият шумо капшона фуромӯш кардем. Капшондор будай, материалш беҳад мулоим аст. Удобно айда пушидан. Ина поёнаш хонумон ва хоҳарони азиз, касоне ки хонанишин ва ё ин ки донишҷӯ ҳастанду мехоҳанд ҷайби ва ё ҳамёнашон пур аз пул бошаду муҳтоҷи касе набошанд, пас ман ба шумо кор пешниҳод мекунам. Кор дар ширкати Фебрилик. Кор хеле осон ва қулай аст. Обучения ва регистратсия бошад ройгон, яъне ба қайдгириву омӯзиш барои шумо бепул аст ва маош бошад аз чолокии худи шумо вобаста аст. Шумо метавонед дар як моҳ аз 70 сомон то 7000 сомон маош бигиред. рақаме ки рӯи экран гузошта шудааст, шумо метавонед занг бизанед ва ё ба WhatsApp-ашон муроҷиат намоед. ба шумо барор муваффақият ва баракатро таманно мекунам. ҷайби пур, чеҳраи зебо бо Фебрилик.